бонкҳои Тоҷикистон ки муштоқи муштарӣ шудаанд, барои ҷалби ҳар нафар ки солҳои ахир эътимод ба онҳоро аз даст додаанд, роҳҳои ғайримуқаррариро барои ба даст овардани дили онҳо пеша кардаанд. Яке аз онҳо муассисаи молии хурди Арванд аст ки аз Ҷонибек Муродов овозхони ҷавони шинохта даъват кардааст рӯзе дар шӯъбаи созмон нишаста муштариёни онҳоро қабул кунаду машварат бидиҳад. Ҷонибек Муродов ки забоншинос аст, барои иҷрои ин вазифа аз Украина ба Тоҷикистон омадааст ва худаш мегӯяд бори аввал аст ки дар бонке кор мекунад. худи Ҷонибеки Мурод рӯзи 4 июл дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки барои муддати кӯтоҳе мушовири Арванд мешавад. ӯ гуфт бо ин ташкилоти молии қарздиҳӣ шартнома имзо карда ва барои як рӯз ба ҳайси мушовири молӣ кор мекунад. ҳамин консултант одамо ба кадом тараф кадом масъала ки рафтан дар кор гап задан дар кор ҳаминда мефаҳмонам. бале роҳнамои дуруст аст. Ҷонибек Муродов 1.5 сол аст ки дар шаҳри Киев зиндагӣ мекунад. Ҷонибек мегӯяд мумкин аст машваратҳояш натиҷа бидиҳад ва муштариён ҷалб шаванд, аммо ба ҳеҷ ваҷҳ намехоҳад овозхониро ба бонкдорӣ иваз кунад. Не дар банк не шояд дар ягон дигар кор тарки овозхони албатта намекунам, лекин овозхониро бо ҷояш ҳатман давом метиҳам, лекин агар кори ягон банкӣ неман дар як ҷо шишта наметонам. дар ҳамин шоу бизнес чизе ки дар ҳамин шоу бизнес дар ҳамин сфераи санъат ман аз ҳаминҷа кори ман хуб масалан гӯем корам эҷро мекунам. Ҷонибек Муродов писари овозхони маъруфи тоҷик Ҷонибек Муродов ки 17 сол боз дар жанри поп ҳунарнамоӣ мекунад, 1.5 сол аст бо хонаводааш дар шаҳри Киев кору зиндагӣ дорад. худаш мегӯяд шартномаи 3 солаи кор дар он ҷо дорад, вале аз ватан дил канда наметавонаду зуд ба Тоҷикистон ҳам меояд. Тоҷикистон чунки ҳар як қадам иззату эътибора бисёр ҷошо мемонад. эрка бо ин мегарди ва самбат аз инҷа ҷои зӯр барои ман нест, лекин он тараф рафта кор кард. ҳусейн Туйчиев намояндаи созмони молии Арванд гуфт барои муаррифии корашон дар душанбе Ҷонибекро даъват карданд ва умедворанд ки ҳузури ӯ ҳарчанд кӯтоҳ ҳам бошад барои ҷалби бештари муштариён мусоидат кунад. аммо Ҷонибек баъди бозгашт ба Украина барои консерт дар Латвия омодагӣ мегирад. мегӯяд ки ӯро Лайма ва Куле овозхони машҳури Латвия даъват кардааст.